ривоят дар бораи роҳзани накӯкор беш аз 600 сола вуҷуд дорад. аммо то ҳол ба олимон муяссар нашуд муайян кунанд ки оё дар ҳақиқат Робин Гуд вуҷуд дошт ё на. Робин Гуд роҳзан буд, навиштааст муаллифи номаълуми асри қисса дар бораи Робин Гуд, ки дар асри 15 тааллуқ дорад. ӯ тарсу ҳаросро намедонист ва сурудҳои шӯхру дӯст медошт. соли 1819 Велтер Скотт нақши Робин Гудро ба сифати тамсили яке аз қаҳрамонони романи Айвенго истифода бурд ва имрӯз роҳзани накӯкор дар китобҳои кӯдакона, кино ва оинаи нилгун машҳур боқӣ мондааст. сабаби ин қадар тӯлонӣ маълуму машҳур монани Робин Гудро шарҳ додан душвор нест. ӯ ҳамчун як шахси мустақил ва бо ғурур ба он касони муқобил меистод ки боигарӣ ва вазъияти худро истифода бурда одамони одиро фирӯб мекарданд. вале ӯ бо шоҳ содиқ боқӣ монд. дар байни тарафдорони ӯ як аз роҳибони оворагард, бародар Таки фарбеҳу хушчақчақ буд. шахсияти Робин Гуд чунон ҷолиб буд ки муаррихон аллакай дар боз тимсоли ӯро ҷустуҷӯ доранд. онҳо дар шоҳасари назми Уильям Ленглет Пахарпирс, ки дар соли 1377 баромада буд, ба сурудҳо дар бораи Робин Гуд ишора шудааст. дар ҳуҷҷати барои хатгирӣ аҳолӣ барои солҳои 1228 ва 1230 номи Роберт Гуд бо лақаби аҷинаи хона дарҷ шудааст. дар он гуфта мешавад ки ӯ аз додгоҳ пинҳон шудааст. олимон бештар тарафдори чунин ақидаанд ки тимсоли Робин Гуд кадом як Роберт Фитцуд мебошад. ӯ даъвогари унвони графигарии Хантингдон буда, тахминан дар соли 1160 таваллуд ёфта, дар соли 1247 вафот кардааст. дар давраи Робин Гуд шоҳ кӣ буд? санагузории воқеаҳои таърихӣ ки асоси ҳикояҳо дар бораи Робин Гудро ташкил медиҳанд, ба он сабаб мураккаб мегардад ки дар тариқиҳои гуногун ривоятҳои шоҳҳои гуногуни англисӣ ёдоварӣ мешаванд. аввалин муаррихе ки бо ин проблема машғул шудааст, ҷаноби Уолтер Бойер чунин ҳисобидааст ки Робин Гуд иштирокчии шӯриши соли 1265 бар зидди шоҳ Генрихи се буд ки ба он хешу табори шоҳ Симон де Монфор роҳбарӣ кардааст. баъди шикаст хӯрдани Монфар бисёре аз шӯришиён яроқҳояшонро насупориданд ва ҳамчун қаҳрамони ривоят Робин Гуд ҳаётро идома доданд. номуваффақияти фарзияи Бойер дар он аст ки камони дар ривояти омадаи Робин Гуд ёдоварӣ шуда ҳанӯз дар давраи шӯриши де Монфер ихтироъ нашуда буд. дар ҳуҷҷати соли 1322 санги Робин Гуд дар Йоркшир ёдоварӣ шудааст. аз ин мебарояд ки ривоятҳо ва шояд соҳиби ин ном дар ин вақт хуб машҳур будааст. ҷӯяндагони осори Робин Гуди ҳақиқӣ дар соли 1320 одатан дар нақши роҳзани накӯкор Роберт Гурт иҷоракор аз Уэйкфилдор, ки дар соли 1322 дар шӯриши зери роҳбари граф Ланкатерский иштирок кардааст, пешниҳод менамояд. барои тасдиқи ин фарзия маълумоте оварда мешавад ки дар соли оянда шоҳ Эдуарди ду ба Ноттингем рафт ва ба сифати камердинер, яъне пешхизмат, кадом як Роберт Гудро барои хизмат бо худ гирифт ки дар 12 моҳи минбаъда ба ӯ маош дода нашудааст. ҳама ин далелҳо бо воқеаҳои дар қисми сеюм қисса дар бораи Робин Гуд навишта шуда мувофиқат мекунад. вобаста ба солҳои ҳукмронии Эдуарди ду, роҳзан қаҳрамон дар нимаи аввали асри 14 ҷасоратҳо кардааст. аммо мувофиқи дигар фарзия, ӯ дар асари таърих ҳамчун ҷанговари бо шуҷоати Ричарди Як, ки дар 10 солаҳои охири асри 12 ҳукмронӣ кардааст, пайдо мешавад. ҳамин тариқ мувофиқи санаҳои овардаи муаллифони гуногун ба чунин хулоса омадан мумкин аст ки гарчанди солҳои зиндагии Робин Гуд аниқ нест, аз асри 12 то асри 14 дар бар мегирад, аммо чунин роҳзани далеру накӯкор дар ҳақиқат воқеъ аст. дӯстони азиз, инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.